Шавҳарҷонам, биё, биё, ай нозанинам, биё, биё, хӯрокҷон тайёр кунам барои шавҳарҷонам, барои шавҳарҷонам. Ассалому алайкум! Тарсонден. Хуш омаден, омаден. Ай кор гузарен, гузарен, ҳозир хӯрок тайёр мешавад. Э, ё пирам, э, ё пирам, хӯрок ҳама тинҷӣ, ҳама нағз, тинҷию. Аввал хӯрокро хӯред, баъд ҳамашро нақл мекунам. Пиш, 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 мошон, мошон, и гурбамо нестай ку? Гурба, гурба, рости гап, мурд. Чӣ? Ай, диламе, ай, ай, ту чӣ хеле занаки, чӣ хел забону шид, ки ҳамин гапа гуфти ту? Ой, дилме, ой, ой. Як зарае бо тарбия она камтар муомилаи нағз қатӣ хуш рӯ карда бифаҳмони, амира чӣ кор мекуна? Бифаҳмон, ки гурба, ой, дилме, тори бом биромад, дигар гурбаро файрод кард, баъд афтид, мурд, тамом. Хуш рӯ карда бифаҳмон. Шуд, шуд, шавҳарҷонакам, ҳамашро фаҳмидам. Дигар пас гапро аз дур сар мекунам. Садои бибиҷонмонам намебироя. Ҳозир ҳамашро аз рӯи ҳамин насиҳатҳои шумо нақл карда мегӯям. Саломатиш чӣ хелай? Не, не, ҳамаш нағз. Бибиҷонамон тори бом баромада, ҳамаи бибиёра ҷамъ карданду, баъд нохост пояшон дар дарахти зардолу печида, афтода мурданд. Чӣ? Ай, бибиҷон!